В Кыргызстане российский бренд обвинили в культурной апроприации. Бренд Яко продает одежду, аксессуары с кыргызскими национальными узорами в Москве. Как сообщается на сайте, создаются вещи кыргызскими мастерицами-дизайнерами, но при этом они защищены авторским правом, за нарушение которого могут быть последствия. Изначально это и возмутило кыргызстанцев. Мол, как так вышло, что россиянка запатентовала национальные узоры и культурное наследие страны. Затем пользователи соцсетей начали обвинять основательницу бренда в неуместном и неуважительном использовании элементов чужой культуры. Жөн эле Кыргызстан деп бир-эки жолу жазып, анан эч кандай жана айтып өттүм, эч кандай биздин кайсы дизайнер жасап берди аны, эмне маанини билдирет, эч кандай көрсөтмө жок. Ошондуктан эгер мына кыргыз эмес же Кыргызстандын маданияты Кыргызстан маданиятынан алыс адам ал баракчага кирсе, алар билбеши мүмкүн биздики экенин, анткени алар ошо бренддин позициясын ошондой кылып, как будто алардын өздөрү чыгарган нерседей кылып. Ассалому алейкум ба тамоми мардуми Тоҷикистону форси забон. Агар ки шумо ватандӯст бошед, миллатдӯст бошед, ҳамин видео то охирша тамошо кунед, хеле ба мора муҳим аст. Одежда, которая отражает культуру и историю кыргызов. Это работа кыргызской мастерицы, и деньги от продажи этой рубашки остались в Кыргызстане. Так можно и нужно делать, а вот так делать нельзя. Российская дизайнерка приехала на пару недель в Кыргызстан, вдохновилась всей нашей культурой и создала собственный бренд одежды в Москве, а точнее присвоила себе все богатства культуры Кыргызстана. И самое смешное, этот бренд требует признания своих авторских прав на кыргызскую культуру. Это называется культурная апроприация, когда представители одной культуры присваивают себе развлечения или заработка элементы чужой культуры. И чаще всего так делают бывшие колонизаторы, вообще не разбираясь в ней. Инами хабара дида бошед, агар ки шумо русия фаҳмида бошед, фаҳмидед, ба тоҷикӣ мефаҳмонам. Як зани рус Қирғизистон омадааст, як каме гаштааст дар Қирғизистон, пас Россия рафтааст ва дар Россия бренд шудааст, яъне либоси қирғизӣ. Либоси қирғизак шудааст ва патент кардааст. Гуфтааст ки ин бренди ман аст ва ман ин гуна либосҳоям мефурӯшам. Ин гуна либосҳо либосҳои асосӣ аз қирғизо ҳастанд ва дар ин видеоҳо қирғизо норозигии худро баён мекунанд. Мегӯянд ки ин гуна набояд бошад. Чаро кадоме аз дигар давлатҳо мебояд ва дуруғ фиреб кати фарҳанги моро, либосҳои моро ба дигар одамо мефурӯшанд. Кай ки дигар одамо ин гуна либосҳоя мебинанд, мегӯянд ки и аз они русҳо и аз они дигар миллатҳо ҳаст, лекин оиди таърихи ин гуна либосҳо ҳеҷ кас намедонад. Барои мо чӣ дах дорад барои тоҷикон? Кай ки оиди фарҳанги худ, оиди таърихи худ, оиди либоси худ, оиди тамоми худ гап мезанем, як хел тоҷикон норозигӣ мекунанд, мегӯянд ки ҳама мусулмонем. Лекин шумо бояд буданд ки давлатҳои ҳамсояи мо либосҳои моро, таомҳои моро, фарҳанги миллати моро, мусиқии моро аз худ карда, аз они худ мешуморанд ва тамоми дунёда аз они худ гуфта пешниҳод мекунанд. Ягон ҷои мусулмонӣ нест, ягон ҷои одамӣ нест, ягон ҷои ҳақиқатӣ нест. Фаҳмидед? Дидед, як рӯз омад, чӣ гуна либосҳои қирғизоя пешниҳод кард ба тамоми дунё, тамоми қирғизистонӣ буромада дастгирӣ кардеста. Ия бинед, як видео як бача мондагиай 37,000 лайк мондагиай, 1 миллион зиёд чиз просмотр дорад. Мефаҳмед бардоро? Мо дар видео мекунем оиди фарҳанги худ, миллати худ, оиди мусиқӣ ва дигар таомҳои миллии тоҷикона ҳарф мезанем дар YouTube, дар TikTok мемонем. Ба номи худо тоҷико аҳамият наметаванд. Фаҳмидед бардоро? Лекин ин бояд ҳар як тоҷикистонӣ, ҳар як форсизабон аҳамият диҳад. либосҳои қадими моро зардӯзӣ, тоқӣ, доира, дигароя мегиранд, мегӯянд ки аз они мост. Кай ки оиди тоҷико умуман ҳарф намезананд. Мефаҳмед бардоро? Ин гуна бояд нашавад. Ман ҳозир ба забони русӣ як видео мекунам, оиди фарҳанги худ, таърихи худ, оиди ҳамин гуна видео мекунам, чунки як вақтҳое мешавад ки ҳамсояҳо либоси тамаддуни мардуми тоҷика аз они худ мегӯянд, пас мардуми қирғиз як хелош мегӯянд ки ҳо и аз они ӯё ҳастанд, чунки тоҷикоя як хелош дӯст намедоранд. Видео кардани ҳастам, чунки як мунофиқӣ нашавада. Кай ки масалан аз они шумоя гирифтанд, шумо додвоӣ кардоистед, лекин кай ки аз они мора тоҷиконро мегиранд, шумо мегӯед ки не, и аз они тоҷикон нест. Шукри худо 10 миллион аҳолӣ дорем танҳо дар Тоҷикистон. Дар дигар давлатҳо тоҷико хеле зиёданд бардоро. Илтимос
ана хеле ман намегум ки мара сахт кӯмак кунед, лекин дигар мардумоне ҳастанд ки либоси тоҷикоя пеш мебаранд, як фарҳанги тоҷикоя пеш мебаранд, ҳамиён дастгирӣ кунед, фаҳмидед? Лекин ҳамин фарҳанги худ мо дар ҳамин Тоҷикистон хеле ба мора муҳим аст. ҳамин касе ки ҳамхеле бачаҳо мекунанд, дастгирӣ кунед. Илтимос ки бе дастгирӣ пеш намеравад, фаҳмидед? То ки шумо дастгирӣ накунед, завқам намешавад. Мо ҳаракат мекунем, лекин як удам да хеле вазбин аст камтарак, фаҳмидед бардор? Ия бибинед охе 37,000 лайк, фаҳмидед? Ман ягонта видеороликам 5,000 лайк зиёд надорум ба фикрам дар тиктоку дар ютубум, барое ки намедонам бачаҳои тоҷикистониё чиз нестанд, фаъол нестанд дар ин гуна видеоҳо, фаҳмидед? Барои ҳифзи фарҳанги худ, миллати худ бисёриҳо афсӯс ки фаъол нестанд. Барои ҳамин гуфтам ки ҳаминро гап занам. Ҳозир ба забони русӣ бо як видеои дигар мепартом. ҳатман тамошо кунед, ҳатман дастгирӣ кунед. Ассалому алайкум.